ассалому алайкум ҳамватанони азиз. имрӯз як навор дигар дорам дар мавзӯи хело муҳим ва гӯем шоккунанда. аз сабабе ки дар ҳаёти мо як ҳолатҳое мешавад, як корҳое мешаванд ки аз рӯи мантиқ ва ақл ӯро қабул карда намешавад, лекин ба хости Аллоҳ ҳар коре шуданаш мумкин. коре ки шуда истодааст ва шояд шавад, ба хабаре ки ман хондам якчанд муддат пеш ва хостам бо он шуморо ошно намоям, ин он аст ки футболбози машҳур ва беҳтарини ҷаҳон Криштиану Роналдо кӯшиш дорад, ҳаракат дорад ва дар роҳ ба сӯи қабул намудани дини мубини исломи мо мебошад. хело хабари хуш, хело хабари шодкунанда ва аҷоиб, ки аз хондани ин хабар ман худам хело хурсанд шудам, шод шудам, зеро агар Криштиану Роналдо бо ҳамин тавоноияш, бо ҳамин машҳурияташ, бо ҳамин қадар футболбози беҳтарин буданаш, ки садҳо миллион нафар ӯро мешиносад, агар дини моро қабул намояд сидқан ва дини мо рӯ биёрад, ин як шодӣ мешавад. мисли ки Майк Тайсон исломро қабул карда буд ва аз пушти ӯ садҳо ҳазор шояд нафарон боз исломро қабул карданд, роҳи мустақимро ёфтанд. мисли Муҳаммад Али, ки аввал Кассиус Клей буду асон Муҳаммад Али шуд, ва дигар варзишгару ҳунарманду олиму шахсоне буданд, ки дар ҷаҳон ному нишон доштанд, рӯ ба ислом оварданд. ҳамин гуна Криштиану Роналдо дар суҳбат бо дарвозабони собиқи Ал-Наср гуфтааст, ки фикр дорам дар ин маврид ва шояд як рӯзе исломро қабул намоям. ва таъкид намудааст боз он дарвозабони Ал-Наср, ки Криштиану Роналдо хело бо аҳамият аст ба дини ислом ва ҳамдастаҳои худ таъкид менамояд, ки намозҳоятонро хонед, дуруст рафтор намоед. яъне ки ҳоло ба ислом қадам назадааст, лекин аллакай бо як ишора, бо як диққат ҳамсафони худро дастгирӣ ва намуда ва ҳушёр карда истодааст. биёед дӯстони азиз, ин ҳолат, ин хабарро дида мо боз зиёдтар ифтихор намоем, ки дар дини ислом ҳастем ва худованд ин неъматро ба мо арзонӣ овардааст, зеро миллиардерҳо ҳастанд, ки ба ислом рӯ оварда истоданд. футболбозони машҳур, варзишгарони машҳур, ҳунарманду дигар шахсиятҳое, ки ғайри дин ҳастанд, ба ислом рӯ оварда истоданд. бошад, ки ин кор шавад. ва ҳамин аст, ки дини ислом дини ҳақ аст ва ҳамин гуна одамон рӯ ба ҳақ оварда истоданд.